Салом дӯстони азиз, инак боз як дастафки нави мо. Дӯстони азиз, шумоям метавонед ҳамин гуна ба студияи мо фармоиш диҳед. 98 858 39 39 Санҷар Медиа ҳамеша дар хизмати шумоён аст. Хайр рафтем дӯстони азиз, видеоро то охир тамошо кунед ва бо мо буданро фаромӯш насозед дӯстон. چی خواهی در جهان بهری تو پیدا کنم، شکر بودنی تو را از دلم صدا کنم. هر چی خواهی در جهان بهری تو پیدا کنم، شکر بودنی تو را از دلم صدا کنم. دوست دارم از جان زیاد، قرض دارم از تو مربا، ندیدم جان مادرم در جهان از مهرت زیاد. دوست دارم از جان زیاد، قرض دارم از تو مربا، ندیدم جان مادرم در جهان از مهرت زیاد. Салом алейкум, модари меҳрубон, ҷашни зодрӯзиятон муборак шавад. Илоҳим садсолаҳо умр бинед, ҳеҷ вақт рӯзи камиро набинед, ҳамеша дар дил чорзе ки мепарваред, ҳамаш ҷомаи амалӣ пӯшад. Ва инчунин ин сюрприз аз номи фарзандонтон Шӯҳратҷон, Дилафрӯзхон, Ҳадисахон, келинди хонадон Уғлойхон ва аз номи невераҳо ва аз номи шавҳаратон низ шуморо табрик мекунем. Зиндагӣ беорзу ширин набуд, зиндагиро орзу ширин намуд. Фарзанди шумо орзу карданд ки илоҳим садсолаҳо умр бинеду ҳамеша ба сари фарзандон соябон бошад. Ва инчунин ин ширинӣ барои шумо аст, мисли ҳамин ширинӣ ҳама вақт ширин гардед. Кани марҳамат модари меҳрубон, якта қалсак зентон. Имрӯз беҳтарин рӯз аст, чун худованди бузург чунин фариштаеро офарид, то акнун модари ман бошӣ. Ман ба худ ифтихор мекунам, чунин модаре дорам. Рӯзи таваллудат муборак, модари ҷонам. Ва инчунин ин гули тару тоза ҳам барои шумо аст, мисли ҳамин гул ҳама вақт гулгул шукуфон гардид. Кани якас торта гирам? Кани торта гиритам, модар гула гирам? Якта хушракаро сурат мегирим, баъд рақсу бозӣ кунем. Марҳамат, модар гула гирӣ. Кани? Сурат